Assalomu alaykum do'stoni aziz. Inak masalai MC 2015. IT маsalai haштым шагал мекнем. Масалаи геометрияи интересное. Чӣ додаги секунҷа додаги дар байни секунҷа як нуқтаи Е-ра гирифтаги намехел ки АЕ баробари ЕБ баробари BC шудаги. Ли баробари бо угли АБЕ баробар ба ЕБС ҳарчанд 20 градуси. Бояд ки мо угли САЕ-ра биёбем. Дӯстони азиз, пешаи ҳама қариб ҳамаи бисёр масъалаҳои кунҷовии AMC олимпиадаи AMC-ро бо ёрии построения мегӯянд, яъне ки ягон чиз сохтан ҳал мекунем. Инҷа маълуме ки масалан инҷа 20 боша, бенами угла 60 кунем ки барои мо ки он ягон чӣ мета. Агар ки як угли 20 дига барем 60 мешавад. Дӯстони 20 барем 20 ҳамаш якҷоягда 60 мешавад. Дӯстони азиз, ак нигоҳ кунем. И 60 боша, бо агар ира баробари и бикунем, тогда равностороннии секунҷа мешавад. Ҳамаи тарафҳо, ҳамаи углош 60 градуси шуда. Акун чӣ кор мекунем? Акун мебинем ки шаст. Акун мебинем ки ин тарафҳо ба якдигар баробар шуданд. Хай Д гирем агар иҷара. Мақсад CD-ра пайваст кардем. Акун дӯстони азиз, чӣ хеле ки мо мебинем секунҷаи АБЕ баробар ба секунҷаи СБД. Барои чӣ? Барои ки АБ баробар ба БД АБЕ баробар ба СДБС. Барое ки АБ баробар ба БД, бо мо медонем ки ЕБ баробар ба БС, бо кунҷи байнишон ҳарчанд 20 градусе. Кунҷи АБЕ баробар ба кунҷи СБД. Ҳамаш ҳардуш 20 градуси. Яъне ки 2 секунҷа баробар шуда. Барои АЕ баробар ба СД. Инаш меткунем ки баробар. Акнун рафиқои азизи ма бошем. Мояра медонам ки иҷа 20 боша, иҷаам 20 мешавад. Иҷа 20 боша, иҷаам 20 мешавад. Барое ки секунҷаҳои баробартараш шуданд. Иҷа 20 40 шид. Иҷа боша 60 буд 40 мешавад. 40. Акнун нигоҳ кунем ки бо баробари секунҷаҳо мешавад. Секунҷаи А СД баробар ба секунҷаи А С
b. Барои чӣ? Барое ки аддемон баробари ба аб, боз седемон баробари ба сб бо кунҷи байншон адс баробари ба кунҷи сб баробари 40 градусӣ. Айҷа маълум мешавад ки аемон баробар мешавад ба ае обши тарафи баробари ае тарафи умумия. мо медонем ки кун 60 градус инҷа 20 градус бошад. Значит кунҷ баробари ба 20 ҷамъи х. Инҷарам х 20 ҷамъи х зарби 2 баробари 60 20 ҷамъи х баробари 30 х баробари 10 градус. Фикрам айда ҳалли осонам ҳаста, ине ки ҳамин ҳалли хушрӯшид. Зиндаву саломат бошед дӯстони азиз. Ягон savol дошта бошед, комментария нависед.